айодату хабаргирии собиқадорон зимни сафари корӣ ба ҷамоати диҳоти Ворух иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳри Исфара Шарифҷон Ҷумазода дар доираи сиёсати иҷтимоии давлат ва бо мақсади эҳтирому қадршиносӣ аз заҳмати чандинсолаи насли калонсол ба дидорбинию айодати чанд тан аз собиқадорони меҳнат ва шахсони рӯзгордидаи деҳа иқдом намуд. Зимни айодат иҷрокунандаи вазифаи раиси шаҳр бо ҳолу аҳволи собиқадорон аз наздик шинос шуда бо онҳо суҳбати самимӣ анҷом дод. ӯ саҳми арзандаи собиқадоронро дар рушди соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ, тарбияи насли ҷавон ва пешрафти ҷомеа махсус таъкид намуда изҳор дошт ки эҳтирому ғамхорӣ нисбат ба калонсолон ва собиқадорон яке аз арзишҳои асосии ҷомеаи тоҷик ба шумор меравад. дар раванди айодат масъалаҳои марбут ба вазъи саломатӣ, шароити зиндагӣ ва ниёзҳои рӯзмарраи собиқадорон мавриди баррасӣ қарор гирифта, вобаста ба баъзе мушкилоти иброз гардида ба масъулини дахлдор дастуру супоришҳои мушаххас дода шуданд. ҳамчунин ба собиқадорон кӯмакҳои рамзӣ ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардиданд. собиқадорони ҷамоати диҳоти Ворух барои таваҷҷӯҳ, ғамхорӣ ва қадршиносии роҳбарияти шаҳр изҳори сипосу миннатдорӣ намуда ба роҳбарияти давлату ҳукумат барои сулҳу субот, осоиштагӣ ва зиндагии шоиста дуои нек карданд.